шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ки дар муҳоҷират ва мулки ғарибӣ дур аз наздикону пайвандон қарор дошта пайи ба даст овардани музд ва пешбурди зиндагонӣ талош мекунанд, мутаассифона дар баъзе маврид аз ҷониби афроди ҷиноятпешаву қаллоб ранҷ мебаранд. махсусан латукубу гаравгонгирӣ ва ғорат намудани маблағҳои пулии муҳоҷирон аз ҷониби баъзе аз афроди ҷиноятпеша ба мушоҳида мерасанд. аз ҷониби кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дар натиҷаи коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти суиқасд ба куштор шаҳрванд расулов расулҷон сокини 33 солаи ноҳияи нуробод дастгир карда шуд. номбурда дар вилояти сахалини федератсияи россия мунтазам ба шиканҷа ва латукуби муҳоҷирони меҳнатии ҷумҳурии тоҷикистон машғул будааст. аз ҷумла 3 маротиба суиқасд ба куштори шаҳрванд ношиноси назрӣ сокини 33 солаи ноҳияи панҷ намуда ӯро тавассути тапончаи осебрасон парондааст ки дар натиҷа тир ба 2 нафар шаҳрвандони дигари тоҷик расида ба онҳо ҷароҳатҳои ҷисмонӣ расонидааст. шав соата 11 лежав писари дар дуруни линча гирифтим, линчаи орда гирифтим, рафтим бо ба писаридам парвондам, амраша 2 тир дар сараш дар пишти калаш 2 тир зад. боя амра идгар шудам ҷош наведам, дар танаш расид тир. воқеан боиси таассуф аст ки дар мулки ғарибӣ баъзе аз чунин афрод ҷои дастгириву пуштибонии ҳамдигар баръакс дар заминаи хусумату бадбинӣ ва нофаҳмиҳои ночизе қасди ҷони якдигар мекунанд ки ин омил метавонад обрӯ ва эътибори дигар шаҳрвандонро коста гардонад. вобаста ба ин нисбати расулов расулҷон аз ҷониби прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон бо моддаҳои 32 қисми 4 ва 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон яъне суиқасд ба одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.